ҳатман ин ду ронанда дӯстони наздик ҳастанд ва хостанд ҳамдигарро ба оғӯш гиранд. Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Neka Top. Ба канали ба умлашра занглоро пахш кунед, я лайки дигар ва мо наворо оғоз мекунем. Рафтем. баъзан вақт имконияти муносибате барои шинос шудан бо духтар пайдо мешавад, аммо ҳамин замон дӯсташ омада ҳамаи корро вайрон мекунад, яъне ба шумо халал мерасонад. Аммо ба замми ин шумо нороҳат нашавед, зеро ӯ ба хотири аз дасти шумо гирифтани ин фурсат ҳатман ҷазояшро мебинад. ронанда чунон ба ин мусобиқа дода шудааст, ки мехоҳад рақибашро ба ҳар роҳе ки набошад аз роҳ дорад. ин шиша афти то коргаронро огоҳ кунад, ки вақти истироҳат ва чойнӯшӣ аллакай ба охир расид. ҳоло бошад аз пайи кор. инҷо бошад ду мошин бо ҳамдигар бархӯрданд. инҷо як лаҳзаи ошиқонааст, аммо бовар дорам, ки дӯстдоштааш баъди баромадан аз об аз ин ҷавон ҷудо мешавад. шумо чӣ фикр доред? Дар комментария нависед. ин одамон оромона нишаста ибодат мекарданд. ҳамин замон муше ба байни онҳо даромад ва ҳамаро безобита кард. ба фикри шумо, агар ин муш ба назди мардон равад, онҳо ҳамчунин рафтор хоҳанд кард? дӯстон, чунин ба назар мерасад, ки мисле ки ин саг наздик буд, ки худкушӣ кунад, аммо соҳибаш ӯро боздошта ҷонашро дар лаҳзаи охир наҷот дод. ин ҷонвар хеле ташна шудааст, ба ҳамин хотир ин гуна аз зарфҳо об нӯшида истодааст. ин гов алафи ҳамроҳонашро ҳам хӯрдааст, ба ҳамин хотир бо ӯ ин гуна муомила карда истодаанд. ин ҷонварон ба кӯдаконе монанд ҳастанд, ки аз гуруснагӣ бетоқат шудаанд. аҷаб лаҳзаи зебоест, ҳамин тавр не? бубинед, ки ҷавон чӣ гуна бо суръати баланд ва маҳорати зиёд ин амалро иҷро карда истодааст. бечора коргар бе ягон гуноҳ имрӯз аз раисаш гап мешунавад. хушбахтона дарахт аз мошинҳо дуртар рафтед. хавотир нашавед дӯстони азиз, ҳама ба хайр аст. кӯдак фикр кард, ки душманонашро бо ин усул задан метавонад. чӣ сода ва ширин ҳастанд кӯдакон, ҳамин хел не? ин мард дар болои мошин чӣ кор мекарда бошад? бинед, ки шишаро шикаст. ин аст анҷоми ҳар акс ё навори моҳиронае, ки дар инстаграм мебинем ва мехоҳем, ки ба он тақлид кунем. ин яке аз он ҳолатҳоест, ки шумо фикр мекунед, ки ҳама чиз бар зидди шумост. ба диққати ронандагоне, ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро хуб риоя мекунанд. бидонед, ки боз ронандагоне ҳастанд, ки тамоман қоидаҳои роҳро таваҷҷӯҳ намекунанд. ҳатман ин ронанда чизи муҳиме ба ёдаш омадааст ва хос саросемавор ба хона баргардад. раъду барқ яке аз ҳодисаҳои хатарнокест, ки мумкин аст ба одам зарар расонад ва ҳатто метавонад, ки ҷони инсонро гирад.